Подписчико, шумо тухмбирёна нағз мебинен ё ки омлета? Баъд дар комментария бинависе, омлет ба тоҷикӣ чӣ меша, мо намедонем. Wir kaufen dein Auto.de. Wir kaufen dein Auto.de. Wir kaufen dein Auto.de. Ich hab's ausprobiert und war total begeistert. Einfach kostenlos online bewerten. Termin. Ча каҷала мешинӣ? Ана. Чойш бо ях накунад. Қабила ябор. Кучка зай. Ама мло худши хака. Усабуна сиза. Салом. Вай, соат чанда, Фарумарз? Соати 11:10. Ман нав влог снимать кардистам. Чанд рӯз видео накардам. Та чандта видео съёмка карда будам, нохост удалить шуд, рафт, дига ҳам хе монд. Дара бине, чӣ хе маҳкама. Ин музора нав ки харида? Рамонади Ҷилафрӯзда харида. Лес мерафтиям. Имрӯз қати Фарумарз бо мо гул овардем. Салом, салом, бачаҳои ҷурима. Бойнаи зардошам овардам. Якта комментарияда нависиян, ки парник доре ё группада нависам. Гуфтум, парник магазини Ауди. Фармош даними шав сосиска форида. Цветочек. Цветочек. Ман хали салат кардам худумда. Вай, ҳозир менависанд комментария, сосиска ҳаромай. Сосискаи магазини турецкия 100% ҳалолай. Афсӯс, ки ман уже коғаза да чӣ партофтум, да мусор партофтум. Агар нишон медодум то на барои пешакӣ гуфтум, да бо дар комментария нанависем, ки вай сосиска ҳаромай ё ҳалолай гуфта. Кор кардам, ки очам гуфтам. Чӣ кор кардӣ? Ман тура мева биёр гуфтум. Батареи мошинчаш тамом шуда. Пулша бине, чӣ хеле шида. Пурта шикастаста. Дина шав, бовар мекунен, Исфандиёр қариб соат 4 хӯрак ҳамаро девона кардак. Наметонам, аму холодильника бин. Фармар сосискои Тоҷикистон ёд кардай. Асосан бисёртар кадомша нағз медӣ? Ба даст мешава, Фаромарз? 50 дирама молочные сосиски полвонча да ёдасай? Хали ай пайкар меовардем ку. Мо я бор рафтем. Мошин О, мошин парковка кардем, баъд пишти мо мошин дига мо наметонистем буронам ҷа. Ман намедонам. Хел мегу мошинча харидем, мегу мо ҳамҷа. Оҷа Мадагаскар буд, ба булуш. О, ҳамҷа. Ята сок овардем, як соат шудрамонале зора дорем, биё мира букушо, ҳеҷ не ки биёя. Наметавонам даҳаншак сода кани, ту буки фармош метавониш? И хали сокора фақат ман дар хона мехӯрам. О. Мехӯри, Фармош? Ба мазан чо ино намехӯрам, ман намедонам. На, нигоҳ кун. Дуруст чӣ дора, Фаромарз? Apple, банан, orange, малина, иша намедонам чие, Фаромарз, ҷоҳан нист. Бо ду чиз болоша намедонам неки чие. Неки ба маза. Просто ино хали сокора баъд мебинам, дар друш ҳастай ку афшураашам ё да Кока-кола бошам, хеле чизо. Боз қати Фаромарз мехӯрем ба ма видео мекунам дар бораи программаҳои телефоном. Нависта будам, ки дар телефонтон чӣ программаро истифода мебаред, асосан кадом программа қатъи видеоро монтаж мекунед. Чӣ ҳозир амира мехӯрем, баъд вая Фаромарз скачать куна программае, ки дар экран запись мекуна, вай скачать куна, ба ман видео мекунам. Насиб бол, баъд ним соат баъд мепартом дар канал. Ҳамин телефоне, ки ҳама видеои съёмка мекунам, нами Samsung S9. Набинед, чӣ меқапи, тамом, отпечатки чӣ мемонад. S9 Plus ай моҳи октябр гирифта буд. Инаве ҳамин нав тоза карда будам. Samsung S9 Plus е моҳи вай гирифта будам, моҳи октябр гирифта будам, 85 евро. Телефони хай нав. Пешаи J7 қати съёмка мекардам. Майдаки хушруваки ҳам қадар приложения дорум. И Самсунге ки ие вообще ма ягонташа истифода намебарам умуман. Айҷаам ягон чия истифода намебарам, ай иноам ягон чия истифода намебарам. Play Market хай истифода мебарам, бозӣ скачать мекунем, нами кӯдако ҳарчи скачать мекунанд. Ютуб хай ҳами Ютуб тамошо мекунам. Дилафрӯз, каналҳои Дилафрӯз нағз медагӣ, и каналҳое, ки худам тамошо мекунам, кадомоишда ки обуна ҳастам. Ай Гугла истифода мебарам бисёр. Ҳар рӯз қариб ки ман новостиҳои ами вайша мехонам, главный новостиҳоша, нами главный новостиҳоша ҳар рӯз мехонам. Баъд аиҷа ма вая мебинам, прогноз боду ҳавора барои саҳар кӯдакҳоро роҳӣ кардан, масалан, борон боша, зонтикото нагиред. Хрома барои Ютуб истифода мебарам, барои реклама монданам, хеле чизо ваяйда удобныяй. Барои Гугл Хрома истифода мебарам. Даи Mail қати зиёд кор мекунам, почта рӯй мекунам, нами ягон чиз заказ мекунем бо вай кати, интернет кати Mail. Фейсбука истифода мебарам. Телефон гуфтум, истифода намебарам. Сообщение ягонта агар Тиктоку, Фейсбуку ҳаваи кӯдакон наёя, а так вай нест. Камера, ами камера хай, галерея, соат, будильник мемонам 6:16 да барои мактаб рафтан. Контакты хай, номерои телефоно, настройка, календарам истифода мебарам, день рождениё, кай духтур рафтан дар кор, чӣ кор кардан дар кор, дар календар заметка кардагӣ. Ба бо ма Вайбер истифода мебарам. Ай ҳами ваё мессенҷерҳо ма Вайбер истифода мебарам. Дар иҷа мо сообщество дорем, ҳама заноанд дар сообществомон, таҷмама. Ин боша гурӯҳи оилавимона, дар иҷа мо гап мезанам, тамом. Дига вообще истифода мебарам барои ҳами ду группа. Монтаж ман фақат Вива Видео қати монтаж мекунам. Шумо фақат мепурсед, ки чӣ қати монтаж мекунӣ? Инами Вива Видео, и программа намедонам. евро буд, 9,99, 10 евро харида будам, барое ки агар ки нахариша, 5 дақиқа зиёд съёмка намекуна, бо вай мебурора, надпись мебурора, ку иҷошта аста. Айни ма намебурора, барое ки ман яксола харидагӣ меша, ба филм то моҳи августа айма. Иҷа осон, айна музыка дора, редактор, эффект, ҳама чизош ҳастай. Баъд вақте ки отправить мекунӣ, экспортировать мекунӣ, набинед чӣ хел качествои нағз қати, масалан, HD мешава равон кунӣ экспорта. Ба мисол, ман бисёртар ҳамин 1080 мекунам, барое ки хело телевизорда тамошо мекунам ку. А кай ки интернет паст боша, 720 мекунам, 720-ам нормальная. Ҳамин программае ки ман видеома монтаж мекунам, инами Viva Video. А обложкаҳои ами видеора ман инаи программа қати соз мекунам. Иҷада медрои, мисол, любой, ина хеле чиҳо ҳастанд, чӣ хел маъқулаетона, мисол, иҷа ду сурат мемонӣ. Ман масалан бисёртар наира истифода мебарам ку. Масалан, Дилафрӯзда инаира истифода бурдум охирон видеода. Бисёр ман инаира истифода мебарам. Хай, иҷа бу бисёр ҳастай. Сурата гирифтем, текстра, мисол, менависем. Текстра менависем, ҳоҷа исте. Ечи правдоподобный нависам. Вақте ки текстра менависем, инҷа шрифтҳо мебурад. Нигоҳ кунед, чанд намуд шрифте ки хоҳед, кадоме шумода маъқул боша, ҳамуша интихоб мекунед. Баъд мебуроед кадом ранг шумода маъқулай. Мисол, мегирем, бо кадом ранг қати гирдша, мисол, вай кунед. Контур мегиред. Баъд, мисол, калон мекунед. Чӣ хеле форатона, да, мисол. Иҷа дастай стикеро, масалан, стикеро ҳастанд, дар кориша мегиред. Кадомеш маъқулайтона. Ин программа ами яхел стикерош платный, ай намедонам, 2 евро буд, 3 евро буд, амихе гирифта будам, да. Хулосаи ҳамхели программае, баъд сохранить мекунед, ҳамон обложкаи барои ютуб мешавад. Хай, инфои симкартоай, ба фикрам, ин мессенҷери фейсбукай, переводчика истифода мебарам бисёр, инстаграма истифода мебарам, иҷода саҳифаи худам ҳастай, саҳифаи таҷимама ҳастай, общий, ай ҳама кӯдако, ай ҳамамон якҷоя иҷа, иҷа тоқа саҳифаи худам, иҷа ҳамаро добавить кардагим, кадомое ки интересныянд, ёро бисёр тамошо мекунам. Баъди Инстаграм ДБ навигатора и ҳами автобус кай мебиёяд, поезд кай мебиёяд, мисол, ҷа медрои менависи ай куҷо то куҷо, баъд нишон медиҳад, мисол, саҳар мегӯяд, ина соати 5:40 меравам, хеле нархи билет, ина чанд сум, кадом поезд. Автобусодам дахл дорам, ман асосан барои автобусо мегирам, ман ба сари Дилафрӯз рафтан ё ягон ҷо рафтан. Ягона бозие ки ман мекунам блокс, на ин блокай, ягона бозие ки ман мекунам ҳамин блокай. Бо ҳазорта реклама дора харид. Фақат ҳаминро бозӣ мекунам. Намедонам, бозиам шавқоваре ки ҳеҷ не ки рекорди ман 2488 гузара. Баъди бозӣ программаи Deutsch уровень як, ҳамин дарсоанда. Дарсора мехонам, рости гап, мехонам, мехонам, чи дар калам намедурад, намедонам чӣ кор бояд кард, ки забона омӯзем тезтар. Deutsch, а и дута программаи шароита нав фаромарз барои инами программае ки экрана съёмка мекунад партофтак, шароит истифодаам намебарам, ирам барои ҳамин ҳозира вай ҳозир съёмка карданам скачать кардам, ҳозир бо удалитьшон мекунам.